камбуди шадиди доллари амрикоӣ дар Тоҷикистон тақрибан як сол боз идома дорад. Пешбинии коршиносон дар мавриди дар оянда дастрас шудани ин асури хориҷӣ хушҳолкунанда нест. Дар ҳоли ҳозир касе ҳам гуфта наметавонад касоне ки ба доллар ниёз доранд бояд чӣ кор кунанд. Доллари амрикоиро на танҳо тоҷирони бузург ки ба воридоту содирот машғуланд, балки шаҳрвандони оддӣ низ меҷӯянд. Дар бонкҳои Тоҷикистон барои як нафар беш аз $200 намедиҳанд. Бархе аз сарофон низомномаи нави Бонки Миллиро далел пеш меоранд ва баъзеи дигар норасоии асъори хориҷӣ дар бонкҳоро. дар ин сурат онҳое ки барои мисол ба таҳсили фарзандони худ дар хориҷа ба беш аз $200 ниёз доранд бояд чӣ кор кунанд. баъзе аз коршиносон то чанде пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ камбуди долларро мавсимӣ унвон мекарданд. онҳо ба ин бовар буданд ки коҳиши доллар пас аз давраи зимистон муваққатист ва баъди моҳи апрел бо интиқоли пули муҳоҷирон аз Русия бештар хоҳад шуд. ҳатто чанд рӯзи пеш пули миллии сомонӣ дар баробари доллар як зина боло рафт, аммо камбуди доллар аз байн нарафт. бештар аз ин дар баъзе ҷойҳо нишонаҳои таҳлукаву ташвиш мушоҳида мешавад. бонкҳо ҳарисона асъори хориҷии шаҳрвандонро мехаранд, аммо ба фурӯши доллар ба сокинон чандон шитоб надоранд. талоши аз банкоматҳо гирифтани асъори хориҷӣ бенатиҷа аст. банкоматҳо бо баҳонаи он ки пул надоранд чизе намедиҳанд. чанд соли пеш дар Тоҷикистон иттилоъ дар бораи боздошти афроде ки бо доллар доду гирифт мекарданд зиёд пахш мешуд. яке ҳангоми фурӯхтани хонааш боздошт шуд, дигаре ҳангоми тиҷорати мошинаш ба даст афтод. ин афрод ба пардохти ҷаримаҳои калон муваззаф шуда, бархе ҳатто мавриди таъқиби ҷиноӣ қарор гирифтанд. ба ин тартиб Бонки Миллии Тоҷикистон гуфт ки тамоми доду гирифт дар дохили кишвар бо пули миллии сомонӣ бояд анҷом гирад. аммо вақти соҳибкорон доллар намеёбанд ва сомонӣ дар доду гирифти хориҷии онҳо ба дард намехӯрад, омода ҳастанд ки ба риски бузург раванд. баъзе аз нуқтаҳои фурӯши телефонҳои мобилӣ дар шаҳри Душанбе Рӯшод барои муштариёни худ пешниҳод мекунанд ки харҷашонро бо доллар пардохт кунанд. камбуди доллар дар Тоҷикистон метавонад сабабҳои мухталиф дошта бошад. яке аз омилҳояш коҳиши интиқоли пули муҳоҷирон аз Русия пас аз таҳрими иқтисодии ғарб алайҳи Москав аст. агар дар соли 2013 муҳоҷирон аз Русия тақрибан $4 миллиард фиристода буданд, соли гузашта ин рақам тақрибан $2.5 миллиард ташкил додааст. Рашид Алиев, корманди собиқи яке аз бонкҳои Тоҷикистон, маҳдудияти ҷорикардаи Бонки Миллии Тоҷикистонро барои интиқоли пул аз дохил ба хориҷ кори дуруст номид. ӯ гуфт бонкҳо маҷбур ҳастанд ба ин кор бираванд то гардиши озоди асъор дар дохили кишварро таъмин кунанд. барои гирифтани шарҳи расмӣ дар ин бора ба мутахассисони Бонки Миллии Тоҷикистон ҳам муроҷиат кардем. онҳо аз посухгоҳӣ худдорӣ карданд, аммо ба назари як корманди собиқи Бонки Миллӣ камбуди доллар танҳо яке аз нишонаҳои бемории системаи молиявии кишвар аст. як гузина ин аст ки муҳоҷирон бо ирсоли бештари пул вазъро ислоҳ кунанд ё ин ки ниҳодҳои давлатӣ қонуни воқеии бозорро эътироф намоянд. хулоса кард ҳамсӯҳбати мо.